ассалому алайкум бародарон ва хаворони гиромӣ, хуб ҳастен, саломат ҳастен иншоалло. аллоҳ ҳифзтон кунад. бовар кунед ҳамин темаи масҷид ҳам қадар дилгирам кардагӣ аст ки ҳамин ҷое бирам чӣ коре кунам, қати кадоме гап занам, фақат темаи масҷидае. ба хотири аллоҳ субҳаналлоҳ, бовар кунед бародарон ва хаворони гиромӣ, валлоҳи қасам, ман ҳамун масҷида то мехи масҷида ҳисоб карда дар мисли шумо ҳар яктаи шумо да ман мерасонам. чанд сум дар ҳамунҷа расход шидагиай, да куҷо расход шидагиай, то имрӯза 8 миллион расход шидагиай, 8 миллион да кадом ҷош расход шидагиай, ба кадом асос 8 миллион расход шидагиай, ҳамаша дастканала ман худам, лично ман худам волонтерора қати устороӣ мекунам, ҳамаша проверка мекунанд. ба хотири аллоҳ сабр кунед. бародарон ва хаворони гиромӣ, да масъалаи бобоҷон дина да промои эфир мо бобоҷона даъват кардем ва да промои эфир гуфтем ки бародар мардаки хуб, нисбати худат гапу гапчаҳо, овзаҳо зиёд ҳастанд. худат чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Саволуш додем, бобоҷон, ҳамин масҷиде ки ҳаст, дар ҳамин масҷид ту сум ҷамъ кардӣ, зуборкунандаи ҳамин масҷид ҳастӣ. яъне ҳамин суми масҷид дар куҷо аст? ҳамун мардак гашт гуфта ки ман ҳамин суми масҷида, гуноҳи ман ҳамин аст ки ҳамин суми масҷида ман гирифтам дар тиҷоратам истифода бурдам. яъне ҳамин мардак иқрор шид ки ман ҳамин суми масҷида гирифтам, бе пурсиши мардум дар тиҷорати худам истифода бурдам. дар охир қайд кард ки ман ҳамин ба хотири чӣ буд? Ба хотири он буд ки ҳамин сум барзиёд ҷамъ шаваду, ман тиҷорат ман чӣ кунам? яъне барзиёд ҷамъ шаваду, ҳамун суме ки дар тиҷорат вондагиём барзиёд дар масҷид бутем. яъне ҳадафаш ҳамин будааст. валлоҳу аълам, аз нияти ӯ ҳеҷ кас бохабар нест. лекин чизе ки дар ҳамун эфир гуфт, ман ҳамун гапа мегӯм. эфира ман натонистам сахранид карда ва чизе дар эфир буд ман гуфтаистам. ҳамун мардак официально биромад, аз мардум бахшиш пурсид ва гуфта ки ҳамин кора ман кардам, ҳамин ошибкаи ман буд, ба хотири аллоҳ маро бубахшен. ман ягон хатогии дигам агар дида бошен, бироен бигӯен ки ман ҳамин хатогитра дидагӣ ҳастам. яъне ягон збор, ягон кас ман мисол кори ҳаром кардагӣ ҳастам. ба ҳамин хотир бародарон ва хаворони гиромӣ, ҳамун қаш барои ман, лично барои ман басае ки ҳамун мардак биромад иқрор шид. ман ба дигар чизаш кор надорам. яъне биромад иқрор шид ва гуфта ки ман ҳамин суми масҷида дар куҷо истифода бурдам ва аз мардум бахшиш пурсиду, суми масҷид вастанавид шудагӣ аст. суми масҷид ҳамун суме ки дар тиҷораташ истифода бурд, ҳамун сум ҳозир вастанавид шудагӣ аст. бепарво бошен, ҳамаи сум ҷо ба ҷо шудагӣ аст. иншоалло ки рӯзои наздик ҳамун масҷида қатъи ҳамун тамоми чизое ки мисол истифода бурдагӣ аст месупорем. масъалаи масҷид, ҳамун 8 миллионе ки дар масҷид гуфтаистиам то имрӯза расход шудагӣ аст, ман ва валлоҳи қасам, ман ваъда метам ки якта ба якта, танга ба танга ман мебурорам, нишон метам. ман худам ваъда дода будам, ҳозирам ваъда метам ки мебурорам, ман нишон метам. бародарон ва хаворони гиромӣ, нагем зиёд ки субҳаналлоҳ, бобоҷон одами хитай набуровардӣ, нагуфтиш, бобоҷони хелитай нагуфтиш, бобоҷон тира сум додагия ба ҳамин хотир ошкораш накардӣ. ба валлоҳи қасам, аллоҳ шоҳид аст, ман ягон тай ҳаминое ки шумо гумон дорем ман накардам ва нестам хеле чиз. ман ба хотири аллоҳ, корои ман ба корои хайр аст. абдуллаҳо ба корои хайр машғул аст, аҳмад ба корои хайр машғул аст, ҳабибулло ба корои хайр машғул аст. ҳаминое ки ҳастанд ба корои хайр машғул ҳастанд, дар ин чизо дахолат нестанд ва набуданд. ба хотири чӣ мо ин дахолат кардем? Ба хотире ки ҳақ ба ҳақдор бираса. ҳақ ба ҳақдор расид. мардак биромад промой эфирда иқрор шид, гуфта ки ман ҳамин гуноҳа кардам. ва мо қатъи абдулваҳоб дар ҳамунҷа гуфтем ки ҳар касе ки агар дар ягон зубор иштибоҳ куна, дигар ҳаққи зуборкунӣ надора. бобоҷон, ман бо ина мегӯм ки бобоҷон дигар ҳаққи зуборкунӣ надора. масҷида месупора ба пирагӣ иншоалло ва баъдан аз паси кору бори худаш мешавад. тамом бародаро, нагем дигар ягон чиз. субҳаналлоҳ. Бародарон ва хавороне ки мешунавед мара, ба хотири аллоҳ сабр кунед. иншоаллоҳ ман ҳамин масҷида ба пирагӣ да ҳамин шумо месупорам. накунен ягон гап охи, мардум, субҳаналлоҳ, нагӯен ягон гап. чӣ гапай дигар ҳамун камтарак вай шид, сразу мебурӯи менависӣ ки ака ҳамун масҷид чӣ шид, ака ҳамун масҷид чӣ шид. сабр кунед, иншоаллоҳ ҳамун масҷида бо пирагӣ месупорем. чанд қай ки расход шидагӣ ҳастай, ҳамаша чекош қатӣ, ҳамаша чекош қатӣ, имзоош қатӣ аз усто ҳай касе боша набоша. агар ки дар ҳамун 8 миллионе ки гуфтагӣ ҳастанд ҳозир, агар 8 миллион расход нашида боша ва 6 миллион расход шидагӣ боша, ба валлоҳи қасам ман мебурам мегӯм ки ҳаминҷа 6 миллион расход шидагӣ нестае, 8 миллион расход шидагӣ нестае, 6 миллион ҳозир расход шидагӣ, 2 миллиони дигар вастанавид кунен, ҷошда вастанавид кунанд.
ва масъалаи бобоҷон сума полни рост вастанавид кардагиай ҳозир ва аз паси отчёт ҳастем иншаалло. бо сабр бошен иншаалло ки отчёт бо пуррагӣ барои бародарон ва хоҳарон дода мешавад иншаалло. масъалаи бобоҷон аллоҳ донос биромадак бахшиш пурсид ва сидқан тоба кард ва мардум худтон чизе ки вай кунен бобоҷона бахшидан ма лишна худам бахшидимаш не ки дастборо дига иштирок намекуна. ма ҳамчун як бародари мусалмонаш ма бахшидимаш. яъне ӯ нагем ки ӯ одами маҳай, нагем ки ӯ мисол сумо дод. ба валлоҳи қасам нести хеле. аллоҳ шоҳид аст. бале ман моментҳое мешид ки роиш мекардам, мегуфтам ки бобоҷон бура дар ҳамунҷа як хоҳарай мо проверкаш кардагем, фақат видеош кардан дар курай. Мерафт видео мекард. Ида ма ба валлоҳи қасам ҳамин кора мекардак. Ай суми худаш мисол бензин мерехтак, мерафтак сиёнка мекард, ма дароӣ мекард, мегуфт инака ма вай кардам. ҳамин кора кардагия чандин боро барои ма лишна. Не ки валлоҳи қасам агар ки ма ин ҳамин масҷида агар сахтш нақапида бошам, аллоҳ да тори сарай. Ба валлоҳи қасам ма сахтш қапидагиам ки отчёта ба пуррагӣ биспора. Отчёта ба пуррагӣ биспора. Иҷа да маълум мешавад ки одами марам боша, агар касе боша набоша, ма кӯшиш мекунам ки ҳамун чизе ки дар ҳамун масҷид расход шидагиай, дар ҳамун масҷид сум ҷамъ шидагиай, ма ба биром бигумшон. ба хотири аллоҳ правилна бифаҳмед. аллоҳ ҷазои хайртон тия дар ҳаққи банда дуогӯ бошен. масъалаи бобоҷона бо гуфтаистам ки тамоман дига дастборо иштирок намекуна ва чизе ки дар ҳамун масҷид чӣ ҳодисае рух дод, ба хотири аллоҳ ма бахшидимаш. хай бо хитон мисол ба хотири аллоҳ агар бубахшеш ва чӣ кунед. ва ира бидонед ки танга ба танга, як тангае ки дар ҳамун масҷид ҷамъ шидагӣ аст, алҳамдулиллаҳ ба тамоми чизаш ҳамун чизе ки расход шид ва аз ҳамун суми масҷид гирифта шуд, ҳамаш барқарор шуд, ҳамаша ҷобаҷо кард ва иншаалло ки рӯзҳои наздик отчёти пуррара меспорем. Баракаллоҳу фикум. аллоҳ ҷазои хайртон тия. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.